алайкум, бародарони азиз, ҳама макаса нақати акай файз дар шаҳри Москва. Ҳамкусмай блогери беҳтарини шаҳри Екатеринбург Самбо ТВ бо дигарони кафе весна садамот қарор дорем. Меҳмони мо шудаед. Хайрабада мегӯем меҳмони мо майнаи ҷои мо ки маъдаи ахирчунҷу хесайна моро суроғ бадага азон раҳмат мегӯем майли ҳамкуски худованд хайр нигаҳбон бошад барои худшусия ва ҳама каса зинда бошед. бародарони азиз, дар кадом шаҳре, дар кадом давлате ки мо нарем, мо ҳамавақт ташнаи дидори дӯсто ҳастем. ба ҳамин хотир дӯстон дар ҷое ки бошем, мо кӯшиш мекунем ки як дақиқаам бошад омада бо шумо ҳамсӯҳбат шавем ки дар ҳамин шаҳри ғарибӣ ҳамин қаш мемонад. азиз, мо акай файзам як канал кушодем ки дар ҳамин садоводай дар шаҳри Москва доимо чизе дар кор бошад дар территорияи Москва садовода ссилкаи канал в описании. Доен обуна шавед дар канали бародар канали нав кушодагим садовода ҳамин ҷоеш ки маъқул кунем ҳамҷара бигем кадом точка, кадом рият, кадом гапу павилон видеош мекунем мепартояд тамошо кунем. дӯстони азиз, ссилкаш в описании дам. поин видеода медонем акай файза каналаш намедагим. Файзи дашти ё рашти? яъне ки ғарми пешина. ҳамин видеоро ма дар тоҷикда. замон ҳамаро нигаҳбон бошад дар шаҳри ғарибӣ. ҳама каса салом мардуми. салом дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтем мо дар шаҳри Екатеринбургем, қатъи бародарое ки дар шаҳри ғарибӣ ҳастанд. салом алайкум бародаро. файздин ҳамкурси мо ҳамҷа вохӯрдем. бо бародаро ҳозир мо мемонем видеошона дар омада тамошо кунем. бародаре ки дар шаҳри ғарибӣ, дар шаҳри Москва, бозори садовода кор мекунанд. метро Люблино миёй мешини миё. او طرفم دیگه هم اومد باز ببین چی این حکای فایزه قطعی این برادر حکای سرو باید شنبه دنیم صداوت دیم شما محله شرون اینا رو توجیک دنجا کور کردستم باید سلام هم میگه مردمی توجیک دا زمان همه را نگهبان باشد در شهر غریبی. همه کسا سلام مردمی سلمان توجیک همه کسا برادر غرم اینا صداوت Aylan mal sadavot. Peşi naham khod. Tomolji dostan aziz.